Чӣ буд? Зоҳиршоҳи Қазоқистонӣ, Худованд балои кортия, кушоиш кортия. Аввало хонаи Худо насиби зиёрат бигардона, қаз қавала Худо нигаҳ дора. Э Зоҳиршоҳ Қазоқистонӣ, Худо бикушад, ки и пири кампира намеояд хабар бигирӣ. И пири кампири оҳи дилат мана мебурӣ. Ту ба соя ҳамино гаштазӣ. Ту ай пири кампири келу бигардонӣ, ту фарзанди Тоҷикистон нестӣ. Худоё, Худованди Карим ай ватан беватанат кунад, ки иҷа пири кампира ҳамсоёт мераванд, хабар мегиранд, мегӯянд, ки Зуҳуршо намеояд. Чун мега Зуҳуршо наомадааст, намеояд зан бигирӣ. Худо мадинагӣ дар сар бумна, ки то кая мардум зан кон, та аз зан рӯ бигардонӣ. Ҳарумӣ накун, ба беваҳои урус рӯбарӯ нашохи. Ӯ беваҳои урус шайтонанд, я сибаи ҷуҳуданд. Касе ки ба арӯс дилбандӣ менамояд, рӯи ҷамол Парвардигора намебинад. Аз Зуҳуршоҳ Қазоқистонӣ, Худо холи бехи деволат кунам, дар охири дуо Аббос бигӯяд.